Мақомоти тоҷик аз кочоқи ҳудуди Якуним тонна шираи камол аз Афғонистон ба Тоҷикистон ҷилавгирӣ карданд. Ҷамила Мирбозхонова, сухангӯи хадамоти гумруки Тоҷикистон, рӯзи 22 декабр ба радиозудӣ гуфт, ки ин миқдор шираи камол аз дохили мошини як сокини вилояти Сух дар гузаргоҳи Панҷи Поён ошкор шуд. Ин ронанда миқдори бузурги шираи камолро дар зери халтаҳои семент пинҳон карда мехост онҳоро ба Афғонистон интиқол диҳад. Ба гуфтаи Мирбозхонова маълум шуд, ки ронанда маҳсулоти як соҳибкори афғонро ба Афғонистон интиқол медодааст. Аҳмадулло Амин, соҳибкори афғон, гуфтааст, ин маҳсулотро аз як соҳибкори дигар бо ваъдаи пардохти $2000 мехост ба Афғонистон барад. Феълан нисбат ба соҳибкори афғону ронандаи тоҷик бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноятӣ, ғайриқонунӣ буридани дарахту буттаҳо ва қочоқ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. То соли 2008 шираи камол озодона дар Тоҷикистон содирот мешуд, вале бо як амри президенти кишвар ва тағйир дар қонунгузорӣ фурӯши он ба хориҷи кишвар дар шакли хом комилан мамнӯъ шуд. Феълан танҳо ба ширкати Фароз иҷозаи коркард ва содироту фурӯши шираи камол дода шудааст. Камол як нав буттаи худрӯй аст, ки то 1.5 метр баландӣ дорад. Аслан ба хотири истеҳсоли чанд нави дору шираи ин буттаро аз тан ва решааш мегиранд. маъмулан аз Тоҷикистон шираи камол ба Покистону Ҳиндустон содир мешавад. соҳибкорон мегӯянд, барои 1 килограмми он дар Покистон аз $60 то $100 амрикоӣ маблағ пардохт мешавад.